30 июль асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуди Пизишкиён мулоқот намуданд. Сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат муҳтарам Масъуди Пизишкиёнро ба муносибати оғози фаъолияташон ба ҳайси президенти ҷумҳурии Исломии Эрон табрику таҳният гуфта ба он кас хоҳони комёбиҳо шуданд. Пешвои миллат ҳамчунин аз Масъуди Пизишкиён даъват намуданд ки дар фурсати барояшон муносиб ба Тоҷикистон бо боздиди расмӣ ташриф биёранд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори бовар намуданд ки кишварҳои мо дар асоси усулҳои ҳусни тафоҳум ва эҳтирому эътимоди ҳамдигар ҳамкорӣ барои ҷонибҳо судмандро минбаъд ҳам густариш хоҳанд дод. Зимни суҳбат ҳар ду ҷониб аз вазъи кунунии ҳамкории дуҷониба аз ҷумла дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷорат, энергетика, саноат, ҳамлу нақл, кишоварзӣ ва тандурустӣ, илму маориф ва фарҳанг изҳори қаноатмандӣ карда таъкид доштанд ки ин раванди судбахш дар оянда низ бояд идома ёбад. Ба андозаи 5 маротиб афзоиш ёфтани табодули мол ки таи солҳои охир ба назар мерасад бозгӯй аз иқтидори бузурги ҳамкории иқтисодию тиҷоратии ду кишвари бародар номида шуд. дар ин робита таъмини фаъолияти бештари комиссияи муштараки байни ҳукуматӣ ва истифодаи муассир аз кумитаи муштараки сармоягузорӣ ва шӯрои муштараки соҳибкорони ду кишвар зарур дониста шуд. ҳар ду ҷониб ба густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои обу энергетика, нафту газ, технологияҳои муосир ва ҷалби сармоя ба ин самто алоқамандӣ зоҳир намуданд. ҷониби мо ба истифодаи самараноки имконоти бандарҳои Бандар Аббос ва Чобаҳор барои ҳамлу нақли молу маҳсулоти Тоҷикистон изҳори манфиатдорӣ намуд. ҳар ду ҷониб иқдоми лағви низоми раводидро барои рафту омад миёни ду кишвар ба муҳлати то 30 рӯз рӯйдоди муҳим номида изҳори бовар намуданд ки он ба рушди сайёҳӣ ва умуман робитаҳои дуҷонибаи мардумони ду кишвар мусоидати фаъол хоҳад дошт. таҳкими ҳамкорӣ дар муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳои муосир аз ҷумла терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир, ҷиноятҳои созмонёфтаи фаромилӣ ва киберӣ низ аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. сарони ду давлат ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои алоҳидаи байналмилалӣ ва минтақавӣ мавриди таваҷҷӯҳ табодули афкор намуданд.